Сотем Улуғзода як тан аз қаламбадасти муосири тоҷик буд ки бо эҷоди асарҳои чун Субҳи ҷавонии мо, Қисмати шоир, Фирдавсӣ, Ривояти Суғдӣ, Восеъ ва дигар асарҳои хонданиву пурмазмун шӯҳрат ёфтааст. Романи Восеъ соли 1979 навишта шудааст. Бинандаҳои азиз, биёед аз саҳифаи асарҳои хонданӣ маълумоти бештарро дар мавриди муҳтавои ин асар ба даст меорем. Баъдан иртиботамонро идома хоҳем дод. китобҳо тирезаҳоянд ки мо тавассути онҳо ҷаҳонро мебинем. Зарбулмасали амрикоӣ. бинандагони азиз, имрӯз мо дар бахши навбатии асарҳои хонданӣ ба шумо дар бораи романи таърихии нависандаи тоҷик Сотим Улуғзода бо номи Восеъ маълумот хоҳем дод. бояд гуфт ки як қисмати асосии адабиёти тоҷикро ривояту достонҳои таърихӣ ва корнамоиҳои қаҳрамононаи халқи тоҷик ташкил додааст ки дар эҷодиёти худ адибон ба ин мавзӯъ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд. зеро ин гуна асарҳо аз таърихи халқи тоҷик ҳикоя карда истода, хонандаро ҳамчунин бо қаҳрамониҳои шахсиятҳои баромандаш ошно месозад ва бояд таъкид дошт ки воқеан ин гуна асарҳо барои миллати тоҷик аҳамияти таърихӣ ва маънавӣ доранд, чун дар шахсияти миллат бо образҳои идеалии таърихӣ худшиносии миллӣ, дӯст доштани фарҳанг ва арҷ гузоштан ба болотарин арзишҳои инсониро тарбия менамоянд. дар насри бадеӣ ягона асари калонҳаҷме ки образи Восеъро бо тамоми паҳлӯ мавриди тасвир қарор додааст, романи Восеъ мебошад. образи Восеъ дар роман тобиши типӣ пайдо намудааст ва нависанда хонандаро дар тӯли роман инчунин бо шахсиятҳои чун Назир, Одина, Саид, Нозим, Давлат, Аюб ва Ризо шиносонида ӯро ҳушдор доданист ки таърихи халқи тоҷик боз чунин қаҳрамонҳои зиёди муборизро дар ёд дорад ва онҳоро фаромӯш нахоҳад кард. асоси романро шӯриши Восеъ ташкил медиҳад ки ба туфайли он ақида ва тарзи зиндагии онвақтаи мардуми ба танг омада аз ҷабри амир Абдулаҳад ба хонанда ошкор мегардад. Сотим Улуғзода аввалан хонандаро бо амалиёти ҳарисонаи Мирзо Каримбой шинос намуда, баъд ба тасвири зиндагии Восеъ ном марди ҷувозкаши кӯҳистонӣ ва аҳли оилаи ӯ мегузарад. Восеъ бо ҳалолкорӣ, қавииродагӣ ва ёриву мададгорӣ миёни халқ обрӯю эътибори зиёд пайдо мекунад. гирехбанди сюжет аз ҳамин оғоз меёбад ки мири навтаиншудаи балҷувон Мирзо Каримбой бар зами хушксолӣ бо фармони амир андози 3 соларо ҷамъоварӣ менамояд. нуқтаи олидараҷаи сюжети роман ин саҳнаҳои бо хоҳараш Фотима ва духтараш Гулизор алвидо гуфтанаш ва ба дор овехтани Восеъро дар бар гирифтааст. сюжети фоҷиавӣ ва баёнгару муаррификунандаи корнамоии қаҳрамононаи халқи тоҷик Восеъ сабаб шуду соли 1991 аз рӯи роман киностудияи Тоҷикфилм филми ҳунарии Ашк ва Шамшерро ба навор гирифт. роман бо ҷувозкундае ки Восеъ онро худаш тарошида ба ҷувозхонааш оварда буд анҷом меёбад ки акнун ҳамчун ёдгорие аз Восеъ қаҳрамон ба яке аз маконҳои зиёрати мардум табдил ёфтааст ва ифодагари он мебошад ки халқи тоҷик Восеъ бар ин фарзандони баҳодуру сарбаланди худро ҳеҷ гоҳ фаромӯш нахоҳад кард. бинандагони азиз, шумо метавонед романи мазкурро аз дилхоҳ китобхонаҳои ҷумҳурӣ дастрас намоед.